Родной Амада, салом алейкум. Нав подъезд мудр омаде, мебинем ки дар почтамон хат омадай. Хай мегирем хата мехонем. Дар номи Назару Ҷавлону Музаффарович города Навакои бошад, улица Пирогова 18. Хай гуфти гапо рӯз мебурурем хона, хата мехонем, шумо бо диққат то охира тамошо кунед. Ҳамин рӯз омадай 2 март. Хуб бачако хата мо ҳуй кадемина военный комиссариат бадай город Новокуйбышевск, Самарская область. За неявку будете привлечены к ответственности по закону. Назаров Джавлон Музаффарович, Пирогова 17. Прошу вас 21 февраля 2024 года к 8:00 часам явиться в военный комиссариат, улица Молодежная, дом 8. По вопросу постановки на учет. 21 февраль мара файруд кадян, ай повестка мада 2 март омадай. 2 март и шанбе буд. Ина 4 март насиб када боша, мо ака мебуроем меравем военкомат. Родной Амада, салом алейкум. Аминава как ай военкомат буромадем. Тоқанестам бахам хатимай. Рости гап омадем. Хали дар охир ма ҳамаша гап мезанам, музикам тара гуфтум фаҳмонам па этап нарафтестем. Манав чӣ хеле нишон додам, ай почтамон повесткара гирифтам, повесткара нишон додам ва дальше гуфтам ки ман мерам военкомат. Вайна нава как ай военкомат буромадем, ода направление додагиян барои медкомиссия. Анози мо нак насиб када боша мерем медкомиссия мегзарем. Хай давом шад дар видео бо гап мезанам то охира тамошо кунен. Боварӣ дорам ки ин информатсияи зарурия барои ҳар як шаҳрванде ки гражданствои дутарафа дорад. То охира тамошо кунем. Салом алейкум боз як бор дига ҳаматонда. Хоб чӣ хеле ки тамошо карден, мо ай почтамон повесткара гирифтем, военкомат рафтем. Имрӯз қариб ки 80% медкомиссияра мо гузаштем. Единственное чӣ мондай, хун бояд бигиран, холестерин бояд биспорем ва наркологически да успед накардем. Хуна холестерина ира бояд ай 7:30 саҳар то 8:30 бояд биспорӣ. Аммо 8:00 дар военкомат будем, то оформлят кардан, то направление додан, то рафтем медкомиссияра гузаштем. Нами рӯзи дароз мо фақат медкомиссия гузаштем. Қариб 80% мо аллакай гузаштем. Имрӯз қатъи ба ихтиёри бародармон будем, хайрат мошин кади будем. Тез ҳай кадаву чанд точкода будагда вай медкомиссиё. Основной ҷош хайми поликлиникада буду, нек я 3-4 ҷош стоматология, наркологический ва яда диспансери дига уҷа рафтан дар курай. Барои ҳамин 80% мо успед кардем. Хуб, анаки мақсади ҳамин видеои ма дар бораи чие? Дар бораи ҳамин военный учётай. Ман ҳамира хостам ай аввал то охирша шумо да бугум ҳамин чӣ хел ҳамин процесс чӣ хел гузашт. Дар аввал рости гап ямане ба фикрам бисёри одамое ки намедонанд бисёр воимоо шудан, ҳар хел галасовой сообщениё буромад ва ҳар кас фикрошон ҳархела шуд. Ҳамин чиза ман имрӯз худам дидам ба чашмам, гузаштам ва мехоҳам шумо да ҳамира ма гап занам. Хуб, мо военкомат рафтем. Пешаи мо як бачаи истодагӣ буд, ваам шаҳрванди дигар давлат буд. Ӯам омад ба хоҳиши худаш дар учёт худша монд. Хуб, баъде ки навбати мо ки омад, повесткамона нишон додем, гуфтем намода повестка омад, мақсад ма повестка кати омадам. Хуб, гуфт ки паспортон ва военный билеттон. Ма гуфтам паспорт марҳамат, военный билет ман надорам. Гуфт шумо чанд солаем? Гуфтам ма 35 солаем. Ма гуфт чӣ ба военный билет надорем? Ма гуфтам аввалаш ки ма шаҳрванди дутарафаем, Тоҷикистон ва Россия. Ма мақсад вақте ки мехондам, донишгоҳ хатм кардам, параллелно ма футбол бозӣ мекардам, ма хизмат накардам. Ай ҳамин сабаб ма военный билет надорам. Агар медоштам пешниҳод мекардам. Ва чӣ ба дар Россия учёт хата намондаи военный билет мақсад наспоридӣ. То вақте ки ма 20 сол омадам гражданствора гирифтам, мара ягон кас дар паспортни стол гуфтагӣ набуд ки
ту бояд брай ина направление хта учодамон. Мара ягон кас нагуфт. Агар мегуфт хай шояд мерафтем мемондем. беги остоста ина сол ба сол бинем ки омад то ҳамун вақтира ки одаморо ҳатто прописка намекардан баъди гирифтани гражданства то учода намонӣ прописка намекунем. хай бозим одамо мондестан. Лек мада гуфтум сабаби асосиш ма ҳам кӯчидум омадум иҷа ба программа переселения. Лек мара ягон кас нагуфт. Лек мо аз ҷиҳати пешравӣ кардем. ҳам мақсад кор дуромадем дига пешравӣ зиндагӣ фикри хурондани ҳами аҳл оила дига учода сармо набуд чихе кунем ҳами ризқи рӯзмона пеш барем. Лекин нагуфтум 2 март 24 сол повестка омад. ма 4 март ина хестум омадум. Мақсад учода хидма мондестам. барои ҳами дар ҳамун пунктш с целью переезда ма мақсад военный билет надорум. мара ягон кас нагуфтай. барои ҳами дар саволшон мо инам хел ҷавоб додем. баъд 2 коғазда мо имзо мондагем. якум коғаздаш и протокол барои ай ҳамун рӯзи гражданства гирифтагит чӣ ба ту да учёт хта намондӣ штрафш 1000 рубл. По Самарской области шаҳри Новокуйбышевск 1000 рубл. хушру хонда дар ҳақиқатан статьяи чанду чанд кардӣ 1000 рубл мо ӯро имзо мондем. баъд як коғази дига да мо имзо мондем ки барои чӣ мо военный билет то ҳол надорем. ба кадом сабаб? Сабабш ай сабабе ки мо кӯчидем омадем ба программаи переселения ҳами Самарской област. удам имзо мондем. баъд реквизитои банкшона додам. мақсад ҳами реквизитода гуфтам ҳами штрафа меспорен ва тамоми ҳуҷҷатҳоро ҷамъ мекунем. 2 сурат себачор чорнабели, копияи диплом, копияи паспорт ҳамаи ҷош кад. мақсад сурат, регистратсия, обложкаош кати и тамом. баъд я направление додагианд барои медкомиссия. ҳамаи ҳам направлениёшона гирифтем. ба ҳами хай гуфтем. бромадем омадем. ина рӯзи дароз мо гаштем. лек я моменти дигар дар ҳамун военкомат моро пурсидан ҳами дуромадем шумо барои контракт омадагин? мо гуфтем ки не, моро повестка омадин. мо ба повестка омадагин. агар ба хоҳиши худат бугӯӣ ки ма омадагим отдельный кабинета уҷа меран қайтон мақсад бу дига хеле метавонан гап занан. анашоти муомилашон ягон муомилаи хеле дағалӣ ман нашинидам нисбати худам. ягон муомилаи безеб нашинидам. ягон угрозам нашинидам. хушру қатимон гап задан. хушру хонда чизое ки дамура мо имзо мондем. хушру хондем баъд имзо мондем. одди ҳами военный учёт будай. барои ҳами ҳамин процессам аз шумо дар имрӯз хостум бирасонам. уз шахтон медонем. лек ҳамчун шаҳрванди ки дар ҳамин территорияи Россия зиндагӣ мекунӣ, ҳамчун шаҳрванди ҳами давлат қонун мега ки ту бояд хата дар учёт монӣ. чандин ки намониву дуру дароз бикашӣ штрафҳошам ҳам хел дуру дароз шидан мегиранд. нархш хестан мегиранд. ма иҷа ягон каса призиват кардан нестам. ма фикри худма гуфтестам. ина мақсад повестка омад. мо рафтем мондем. барое ки агар намонӣ ай ҳами чиз долг ҳами процесс дуру дароз рафтан гира ягон ҷуда худо нишонати биқапан анавҷа ҷаримаш безеб мешавад. ҷаримаш ай 5 то 10,000 рублай. боя пункти дигааш буд ай 15 то 30,000 рублай. вале ҳастанд нафарое ки агар дар учёт бошанд фарз кардем ба ватани худшон баргарданд огоҳ накунанд тӯли 6 моҳ агар баргаштан набиёнд анавоям ҷаримаи вазбин дорад. барои ҳамин мо ки дар и давлат зиндагонӣ кардестем мехоҳем ҳамҷа пешравӣ кунем. ҳай ҳамчун шаҳрванди ҳамин давлат мо бояд учода бестем. қонунда омадагиай. барои ҳамин мо ягон кас намехоҳем қафо мондан. мо мехоҳем иншоаллоҳ пешравӣ кунем дар иҷа барои ки фарзандомон дар ҳамҷа мехонанд. ҳай таваккалш ба аллоҳ. шак ай худованд фақат дуо мекунем ки ҳамаш оқибатш ба хайр шавад. дар тамоми ҷо тинҷи амонӣ боша. мардуми мусалмонам дига дар гиҷое боша набоша дар пош хор назананд. ба ҳамин ма видеоро имрӯз ҷанбаст карданем. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошен. сиҳат сарбаланд бошен. худтона эҳтиёт кунен. ай Самарская область ай шаҳри Новокуйбышевск ҳамада салом.
кадоме ки намедона гурӯҳи телеграм дорем бо номи барои ҳамватано дар поиск занем мебурояд. Дар тайми видео ма ссилкаша мемонам. Дуроен подписатсия кунен, мақсад заявка рӯи кунен, ман қабултон мекунам. Бисёр бачаҳо мақсад омадестиян, бисёриҳо қариб Челябинск омадестиян, ҷоя бародар мона иншоалло дастгирӣ мекунам. ҳай ҳаматон дар гуфти гапҳо дар ҳақтон дуо мекунем, дар ҷои боше набоше, сеҳат сарбаланд боше. То видеои навбатира худтон эҳтиёт кунед.